ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор як чанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. мошинои арзон аста ки бо нархҳои дастрас ҳаста. Toyotaҳои Corolla ки бо нархҳои арзон ВАЗ 21099 Daewoo Nexi бо нархҳои арзон Opel-ои хачбек аста ки беҳад Opel-ои хачбекҳои арзон ва Nexi ва дигар намуд мошинои советскӣ бардор ҳамашон ки арзон барои шумо пешкаш мекунем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем. ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дошта бошен, сурат маълумотша дар WhatsApp имо рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯш дар мегузорем, рекламаш мекунем. дӯстон азиз, лайкото нагузоред ва навора сар мекунем. рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст баъдрон Opel Astra F ки дар кузови хетчбек соли барои 6 1998 гуфтагӣ аст. соҳибшон соли барои 6 баъдрон 1998. бензин газ дорад, кор мекунад. мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, системи мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд нав мотор кадагӣ мегӯяд, хадавоишам кадагӣ, коробкаш 100%, ҳуҷҷат мегӯяд дорад, неки нафтен чанқа ва 4 та баллон мегӯяд нав аст, 4 диска дорад. мошин мегӯяд ягон камбуди надорад. соҳиби ҳамин мошин дар Москва бадорад, неки сум дар кура мегӯяд мошина фурӯш дамодиан ҳаст. одаме ки рафта шумо дар нишон тия ва қатитон мисол муомила кунед ки соҳибшон худаш дар Москва бадрон. мошин мегӯяд дар хона ҳози хоба мегӯяд, мисол ҳеч канеса ҳай куна, неки сум дар кура мегӯяд мефурӯшад соҳибашон дар Москва. нархи мошин бадрон арзон аст ки 21000 сомонӣ дастрочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи 21000 бо ягон сум хай чой пулиша минус мекунем, мега арзон мекунем. мисол ин мошинро дар ягон ҷо фурӯшта баромадагӣ нест, тоқа дар шабакаи мо дӯстони азиз ки нахай маъқултон бошад, рақамошро мегафон кор мекунанд, аз ҳамин рақам бештар маълумотро мегирем. ин мошин дар территорияи Душанбеи пойтахт ва нархаш 21000 сомонӣ, ҳуҷҷат баллон, хадавои мотораш нав кадагӣ аст. 98 сола мега соҳибшон. марамат занг занед, лайкотона фаромӯш накунед. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класс баъдро ки сечка, яъне ки элеганс серебристи свет ки ҳама чӣ дорад. соли барои 6 1995 бензин газ дорад, кор мекунад. мотораш 1.8 литр, коробкаш автомат, системи мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд 4 та баллон мегӯяд 80% гарантикати, 4 диска, 4 та электропакет, кондиционер дорад, кор мекунад. элеганс баъдрон абагреф мегӯяд дорад ва 11 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷатам дорад. мошин баъдро ҳамаи корш кадагӣ аст, ҳамаи расходаш, яъне ки ягон расход намегирад, фақат мегирем газ метил мегӯяд соҳибшон ҳама чиз ҳаста кор мекунад. магнитофон, чихолои нав 100%. дастфироши мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 32000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон. бо одамоне ки наличӣ мехаранд арзон мешавад. дар территорияи шаҳри Бохтар Қурғонтепада қарор дорад. ина рақамо мегафоншон аст, кадоми шумо харидори аниқ бошен, аз ҳамин рақамо дига маълумотша гирен. лайкора занед ва навори моро дар WhatsApp имо падилсаш кунед. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ҳаст Opel хетчбек аст ки ятаи дига светои хеле вишновии олучаги свет. соли барои 6 1995 бензин газ дорад, кор мекунад. мотораш 1.6 литр, коробка механика, системи мошин ҳолати хубда қарор дорад. 4 та баллон мегӯяд нав аст, мотор мегӯяд дуд намекунад, аккумулятори пачка, коробкаш соз ва 1 сола ҳуҷҷатам дорад ва 1 сола тонировкам ҳаст баъдрон. ҳамин хел соҳибшон гуфтиян. мошин хай чихолои нав, магнитофон тоза, салон тоза баъдрон, ҳамин хели мотораш 100%, мошин мегӯяд нахаду. ин ашам мегӯяд дастфироши сум дар кора мефурӯшем бо нархи 25000 сомонӣ баъдрон, боз муомила дорад. дар территорияи Душанбе аст қарор дорад баъдрон 25000 бо арзона мешавад. 95 сола ки баъдро ин хеле мошини арзон вообще ёфта номумкин аст. хай баъзе одамода сум дар кор мешавад, ба ҳамин хотир арзон мефурӯшанд. ина мошинчаи арзон ай даст натия. ина дуюм хатчбек аст ки ин хеле арзон мода папал шудааст. ба шумо ки маъқул бошад рақамошро нависегаст, марамат дига маълумотша гирем. 25000 бо арзона мешавад. дӯстони азиз, лайкото назанед ва силкара полни худ дар WhatsApp имо падилсаш кунед, дареғ надорем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон бояд теги аст Mercedes-Benz C-класс баъдрон ки сечкаи простой, яъне ки полни худ объёмниш кадагиян. полни объёмни 1 сот мегӯяд, яъне ки ай ҳамада мисоли ҳамин чизи ахираш ҳамаша мегӯяд объёмни кадем, простой объёмни кадян. мошин баъдрон соли барои 6 1995 аст ки бензин газ дорад, кор мекунад. мотораш 2 литр,
коробкаш механика сайзтани мошин мегӯяд беҳтарин. 4 та электропакет, 4 та калпакои худа, 4 балонаи 80% серебристи свет, салоншам тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. Мошин мегӯяд нахадо мегӯяд объёмни кадагаи полни худ дастрошни сум дар кора мефурӯша мегӯяд бо нархи 32000 сомонӣ. одамоне ки наличи хар мисол агар ки бошам мегӯяд наличи сумкати ягон сум мегӯяд муомила мекунанд. мошин дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. ина рақамо мегафоншо насигаса кор мекунад. аз ҳамин рақамо бештар маълумотша мегирем. дӯстони аз шумо дам агар хали мошинои арзон, мошинои қимат, мошинои боркаш, хона, замин, квартира чизе ки агар дошта бошад хали фурӯшӣ роиклен фурӯшта мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel Astra J аст ки бо нархҳои арзон аст ки ҳозир ҳамаша фаҳмонда метиҳем. соли 1999 бадрон бензин газ дорад, кор мекунад. моторош простой 6 литр, коробка механика, сайзтани мошин мега беҳтарин. мошин бадрон 4 та диска, 4 та балони 80%, чихолои нав, салоншам тоза ҳай, магнитофон, неки дарош бадрон ручной ҳай, яъне трезаҳош бо мисол дасткати поён боло мешавад. балон хай сайзтани хуб аст, радной краскаи мошин мега нахадоай, фақат нашод ҳуҷҷат ва хадавои задаги пушидаги чизо ягон маълумоташа соҳибшон нагуфтиянд. айхе мошин мега нахадо мега дуруни ҳами шарда гаштагиа. хоб дастроша мега инашам сум дар кора мефурӯшад бо нархи 33000 сомон. дӯстони азиз бо арзонтара мешавад. кадом баъдроне ки ами навора тамошо кардесен агар шумо харидор ки бошен бо шумо да арзон мекунем мега ина мошин дар территорияи Душанбе 33000 сомонӣ бо муомила дорад. рақамошон мегафон аст. хай бо занг зада маълумотои аниқ ва пурраша аз соҳибашон гирен. марҳамат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ бадрон ятага аст Daiwo Nexia аст ки дар кузофи хечбек шудани азиз, яъне ки светои сафед. соли 1996 бензини холияи бадрон, моторош 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мега на безеб на мисол зури зури, яъне ки ҳолати миёна мега, яъне ки айҷош завадид мешавад, 100% мерава меояд. хадавоиш кадаги мегад мошин мега 100% электропакет, ҳамаш салонош тоза, ҳамин як дуна сура дошта, ҳамин суратча пешниҳод кардиянд. мошин мегад мотор беҳтарин, коробкаш 100%, хадавоишам кадаги фақат мегири газ мети дар нархош арзанда ҳаста. хоб нархи мошина мега 5900 сомонӣ гуфтесем бо арзон мешавад. наличи сумкати ин мошин бадрон дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. хай балонош бадрон яки средния на мисол безеб на зур ҳолати средния. рақамои телефоншо мегафон аст. кадоми шумо агар харидор ки бошен занг зада дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон пурса. дар Душанбе 5900 сомонӣ фақат одамони харидор, одамоне ки намехарад нороҳат накунад мега соҳибшон. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ВАЗ 21099 аст ки мошинои советски молодежни светои серебристи ВАЗ 21099. соли 2003 солае ки бензини холия бадрон соди шувориш, моторош 1.5 литр экономни, простой, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад нахадоай. фақат айбораи ҳуҷҷат, хадавой ва задаги пуштагиш амисета маълумот неста, дига амаҷош 100%. салоншам тоза, балон сади, 4 диска, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин бадрон хелаки дасти як одам нагаштагӣ буд, намедонам хай дастрошни сум дар кора мега мефурӯшад бо нархи 8000 сомонӣ. бо амира хай ягон сум дига муомила мега дастроши мефурӯшад бадрон сум дар кора мега дар территорияи Душанбе қарор дорад ва 8000 сомонӣ. кадомитон агар харидори аниқ бошен бо занг зада қадишон савдо када гирен тоқа одамони харидор. рақамошон мегафон аст. агар кор накард ҳамин номерошона бояд имо ватсапам дошта бошанд. танҳо одамони харидор. дӯстони азиз тамошобини сомонаи рахш таҷа бадруни азиз, аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкотона гузорем ва силкаи навори моро падиса кард. чӣ мошине ки мехарем дар комментария нависем, мо мошинаи гуфтагишона ҷудо карда бари шумо омода мекунем. навора то охираш тамошо кунем, бо як мошин дига ҳаст. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Toyota Corolla аст ки светои серебристи соли 2008 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. моторош мегад 1.8 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад нахаду беҳтарин. мошин бадрон 4 та балонаи 80%, 4 диска, салоншам тоза, кондитсионер, электропакет, монитор, чихол ҳамаш 100%. мошин мегад сайзтаниш мегад нормалия, мегад сайзтани хуб, ҳолати корида. кадом маълумоташ ки набошад агар камбудӣ дошта бошад бо ай соҳибашон занг зада мепурсем.
دوستان عزیز ماشین میگه دستفروش فروخته میشد با نرخ 67000 سومانی با درون بسیاری بعد نه کمتر دیگه میگه ارزان میکنه همین ماشین بدون بنیهایت سودا کردیش یعنی که نرخ نوشون توری نگرفته اگر که مثال شما خریدار انیق باشین یکم سو معامله میکنن همین ماشین بنیهایت خریدار اگر که سودا نشده باشه میتونه که شما سودا کرده گیریم برای کلیتای ماشین دینا بنیهایت بسیار بود اینا با مثال چیش رقمشون هسته یکی نمبر ماشین هم میتونه بده ایناش یگان چی گفتگی نیست ماشین در تریتوریا دوشنبه نرخش 67000 سومانی بدرون با کمتر دیگه معامله دارد اگر که سودا نشده باشه میتونه که سودا کرده رقمشو تیسل مرامت زنگ زنیم دوستان عزیز امروز ویدیو داریم خیلی ماشین کم روی کردن کمتر ماشین امروز کمتر کسایی که برای که همین قدر ماشین پیشکش شد ما برای شما آماده کردیم با خیر نصیب باشه فردا با نواری نو میکنیم این بود دوستان ماشین ما تو ویدیو آینده خدا نگهدار همه